салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз пешкаши шумо як хонаро мекунем ки ҷойгир аст дар павороти аэропорт. Ина дӯстони гиромӣ, ина инҷо домои Дубайст ки меган, рост агар равӣ садбарг мешавад, ай тараф агар рост равӣ докай. Хона дар панҷум ошонаи марҳамат навора то охира тамошо кунед. Дар охири навор маълумоти пурраи оиди хона дар рӯи экран мебурояд. Лайк гузорен ва дар каналмон обуна шавед. Дӯстони гиромӣ, хонаро шурӯъ мекунем. Якум сар мекунем аз ҳоҷатхона. Ҳоҷатхона ва ваннаш якҷоя кардагиай 70 метри квадратӣ мебошад. Духонага соҳибаш вақти ҷаи хонара як квадратша бо нархи $1000 хардагиай бардоро, яъне опши хонара ами коробка бе ремонт $70000 хардагиашон. ремонтош бо плюс $30,000 дига. Ине кухни мебошад, яъне ошхона. Фақат мебели ошхона бе битавои техника $1500 хардагиай. ҳама хонаҳош теплый пол дорад, натижной потолок дорад. Не холодильник мебошад. хона бо чизу чораш фурӯхта мешавад. Ва ин хали як дар мебошад, миниатюрни дара, ё метавонем ба ҳазур гиренда ҷамонен, ё ки метавонем пушенша. мегузарем ба меҳмонхона, яъне зал. дарош ва азбини қимат мебошанд. хона дар панҷум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошона иборат аст. ин зал мебошад, яъне меҳмонхона. дута кондитсионер дора. ҳозир беруни домам нишон медем. барои он ки ҳозир бегониаи бародаро камтари чипқа наметова, не бародаро домои Дубайст ки мебоша, унав боло рави агар садбаргай. ҷош ҷои бениҳоят хубай. хай трезаш маълума. И тагжда якумедажда ресторан. Не мактаб мебошад. доми элитния бародаро вақташда нархи 1 метри квадратис $1000 буд. мегузарем ба дуюм ҳуҷраи ҳамин манзил. на дӯстони гиромӣ, и ҳуҷраи хоб мебошад, яъне спальни. инҷоям натижной потолок дорад, бо чизу чораш фурӯхта мешавад, кондитсионер ҳаст. ва боз қайд мекунем ки ҳама хонаҳо теплый пол доранд. нархи хона $70000 мебошад бародаро, бо савдоям мешавад. рақамҳои соҳибаш 001 01 66 91. марҳамат занг занед, бо савдо мешавад.